салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Кам касон боварӣ доштанд ки ПСЖ бар Барселона бо чунин ҳисоби ҳангуфт ғалаба мекунад. Дар ин нашр оид ба суҳбати баъдии бозии сармураббиён ва бозингарони дастаҳо ва ҳамчунин ҷанҷоли Лионел Месси бо Неймар дар бастагӣ ба вокуниши ӯ баъди анҷоми бозӣ хоҳем гуфт. Дӯстони мо аз 1x ҳамеша коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Агар шумо дар 1xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард. Зеро дар вақти регистратсия агар шумо дар ҷои промокод барса нависед, дар ҳисоботон дарав ҳамчун бонус $100 мегузарад. Ин аксия якчанд рӯз давом мекунад. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи коментария БУДА ДАРОМАДА имконият хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. ҳисоби бозии шаҳодати он аст ки айни замон ПСЖ аз мо хубтар боз мекунад. Дар қисмати дуюми дидор дар хатти ҳуҷум мо мушкилоти зиёд доштем. Онҳо аз лиҳози физикӣ низ аз мо бартарӣ доштанд. Мо бояд инро иқрор кунем ва барои бартараф намудани камбудиҳо кӯшиш кунем. Мо бар муқобили як дастаи комил бозӣ кардем ва онҳо дар ҷузъиёти алоҳида аз мо хело баланд меистоданд. Албатта ҳисоби 1-4 хело даркнок аст. бо чунин ҳисоб дар хонаи худ бохтан анқариб ки ягон шансро барои баромадан ба даври баъдӣ намемонад. бозӣ нишон дод ки мо кадом ҷойҳои заиф дорем ва чиро бояд беҳтар кунем. натиҷаи ниҳоӣ дар Париж маълум хоҳад шуд. ин ҳамагӣ як бозӣ буд ки мо бар муқобили як дастаи олӣ бозӣ кардем. гоҳ ҳамин хел рух медиҳад ва имрӯз мо ба он сазоворем. Мбаппе бозингаре аст ки сифатҳои хуби кӯмакрасонӣ ба хатти дифоъро дорад. ӯ аз ӯҳдаи ин кор дар ин бозӣ ба хубӣ баромад. бояд ба ҳариф бо эҳтиром муносибат кард. охир имкон дорад ки ҳамин гуна ҳодиса бо ту рӯй диҳад. имшаб шаби Мбаппе буд. ӯро ояндаи неке дар пеш аст, зеро ӯ бозингари сатҳи Месси ва Роналдо мебошад. мо бояд аз он ҳаловат барем ки ӯ бо туп дар майдон чӣ мекунад. ояндаи ман дар ин бора фикр намекунам. ман бозингари ПСЖ мебошам ва пироҳани ин дастаро дар қалбам нигоҳ медорам. мо ин ҷо барои ғалаба омада будем ва бо як услуби хуб онро ба даст овардем. аз рӯи як бозӣ тахмин задан нашояд, зеро мо ҳанӯз ҳеҷ кореро анҷом накардем. танқид аз танқид набояд тарсид ва онро ба дил наздик қабул кард. барои он бозӣ накунед ки даҳони танқидгаронро бандед, балки барои он бояд бозӣ кард ки аз он ҳаловат бурд. дӯстон, чӣ хеле ки медонед ширкати Азия Маркет тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёри блогерҳои машҳур ҳамкорӣ мекунад. ва Азия Маркет ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст. ба ҳамин хотир Азия Маркет аз имрӯз сар карда то рӯзи 24 феврал бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар ҳамаи дороҳои худ 15% таҳфиф мекунад. дороҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои риши мӯи сар барорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар дороҳои гиёҳӣ ва оригинал. шумо метавонед худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада ҳамаи дороҳои ширкати Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед. акнун вақти он раст ки дар бораи ҷанҷоли Месси ва Неймар бигӯем. қабл аз оғози бозӣ Неймар дар инстаграми худ ПСЖро дастгирӣ кард ва дар вақти иҷрои пеналти аз ҷониби Месси навишт ки ин шӯхӣ буд. баъди анҷоми бозӣ бошад, Неймар бо як услуби хос аз ғолибияти ПСЖ бар собиқ дастаи худ истиқбол кард. расонаи Sport Yes менависад ки баъди ин Месси чати сомонаи мессенҷерро ки ӯву Неймар, Икарди ва Ди Мария сохта буданд тарк кард. акнун дар ин ҷо ду суоли матраҳ мемонад. якум ин ки баъди ин муносибати Неймар оё Месси ба ПСЖ мегузашта бошад ё не. дигар ин ки оё Барселона қудрати ғалаба дар бозии дуюмро дорад ё на. агар яке аз васоитҳои асосии гузашти Месси ба ПСЖ Неймар бошад, пас истиқболи бозингари Бразили ба муносибати онҳо метавонад латма занад, зеро чунин бохтҳо барои Лео хело аламоваранд ва он метавонад андешаи бозингари аргентиниро нисбати рафтан ба Париж тағйир диҳад. аммо боз ҳам рафтану нарафтани ӯ шояд аз бозии дуюм ки рӯзи 10 март дар Париж баргузор мешавад вобастагӣ дошта бошад. агар Барселона камбеки таърихии худро такрор кунад, бо эҳтимоли зиёд Месси бо дилгармӣ дар Барса бимонад. ва боз ҳам ин ҷо як нуқтаи дигарро наметавон зикр накард. футбол на кулички менависад ки Жоан Лапорт, ки яке аз муддаиёни асосӣ ба мансаби президентии Барселона мебошад, имрӯз дар як суҳбати кӯтоҳ гуфтааст ки дар сурати интихоб шуданаш ҳамаи чораҳоро роҳандозӣ мекунад то Месси дар Барса бимонад. хуб, акнун давоми қиссаро интизор мешавем. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? оё Неймар кори дуруст кард? бисёре аз мухлисони дастаи каталонӣ аллакай дигар намехоҳанд ки Неймар ба Барселона баргардад. шумо чӣ? андешаҳои худро дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.